ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахтеҷи. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад боз 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Хонаҳои арзон, заминҳо ва квартираҳои фурӯшӣ ки ҳамаш баҳри шумо арзон омода карда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора. Мо дар видеои оянда гуфтагии шуморо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан барои реклама доред, метавонед ки суратош қатъи маълумотош дар номераи имо ватсап мо рӯй кунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 152 сомонӣ. аз шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори моро поделиса кунед, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед, ай нархҳои хонаҳои мо бохабар шавед. рафтем. Якум эълони имрӯзаи мо дӯстон аст, заводи тахтабарорӣ аст ки қарор дорад дар Россия, дар Иркутский област, город Братский. ҳамин хел маълумот аст. заводи тахтабарорӣ аст ки бо ҳамаи техникаҳош, бо ҳамаи сохтмонош, бо ҳамаи яъне ки чизҳои лозимӣ дар инҷа аст ки 20 гектар замин дорад ки ҳамаи намуд техникаҳош барои тахтабарорӣ ҳаст. лесам дар ҳаминҷа ҳаст ки лесшам мисол ба шумо метиҳанд, мисол ишам ёфта метиҳем мега ҳамин ака ки ҳуҷҷатҳои ҳамин замин қатъи ҳам техникаҳош ҳамаш 100% як акаи тоҷики худмон аст ки мефурӯшем мега кадоме ки агар дар кор бошад нархаш 35 миллион рубл. вариантҳои алишӣ дорад бо магазин дар Тоҷикистон буда ё ки квартира, ё ки хона, ё ки ягон заправка, чизе ки барои вариантҳои алишӣ дорад метавонед ки пешниҳод кунед мега алиша мешавад. дӯстони азиз, рақамошон дар поёни видео ҳаст. агар ба шумо лозим бошад имо ватсапон доранд ки метавонед бештар маълумоти пурраша гирем. бизнеси беҳтарин аст ки агар кадоме ки ай удаш бирояд, яъне ки фақат хоҳиш кардаги одамони мехаридагӣ ё ки одамони алиш мекардагӣ ки 100% ҷои беҳтарина мега ҳамаи чизҳои дар кориш ҳаст. марҳамат, камтарак навора тамошо мекунем, баъд мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар деҳаи Истиқлол. обшим 6 сотиқ замин дорад ки гирдаш полни худ маҳкам аст ва як ду-се дар хона фундаментошам қатъи калидору ошхонаву ҳамомуш рехтагӣ аст ки дӯстон дигар сохтмонша худатон мекунем ба дили худтон. нархаш 90 000 сомония ки боз арзон ва муомила мешавад. гуфта фақат одамони харидор бошанд. ба кадоми шумо агар ҳамин хел замини холӣ дар кор бошад дар шаҳри ваҳдат деҳаи Истиқлол метавонед ки дигар маълумотҳои пурраша аз худашон гирен. марҳамат, нархаш 90 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ аст. бардорон қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар райони Куйбешев. ҳамин хел маълумот аст. 7 сотиқ замин дорад ки хонаи дуошона аст ки ду дар хона кардагӣ тайёра ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, яъне ки ҳамин хел времинка кардагӣ ҳаст. гирди хона маҳкам аст, ягон камбудӣ надорад, фақат медоред зиндагӣ мекунед. фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем мега хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст. обсветаш бемалола мега бояд яга гараж барои ҷои мошинмониам отделни дора мега. рақамошон дар поёни видео аст. агар ба кадоме ки дар кор бошад ҳамин хел хона метавонед ки занг зада бештар маълумоти пурраша аз худашон гирен. шумо агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ё квартира, замин метавонед ки дар номераи имо ватсап рӯй кунем, реклама мемонем. квартираи фурӯшӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пеши чорраҳаи Саховат. дом новостройка аст ки уже дом давоно супордагӣ аст ки дар инҷа уже айни ҳол одамо зиндагӣ кардесиянд, яъне ки сари раҳ дай. якхонага квартира аст ки дар 6 ошона қарор дорад, 45 квадрати метр, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳамаш бо шароитҳои зиндагиш таъмин аст ки даруни хонара суратҳош нест, аз худашон мегирем ё ки рафта мебинем. пеши хона бозор, мактаб, садик, яъне ки аптека, ҳама чизои даркорӣ ҳаст ки дӯстон хонара мега духонагам када мешавад. нархаш 266 000 сомония ки мега нархи ахиронша, дига арзон намешавад. агар ба шумо лозим бошад
рақамошон ҳастае ки метавонед бештар маълумотша гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар райони Кӯйбеш гуфтагӣ аст, яъне ноҳияи Кӯйбеш. 6 сотиқ замин дорад ки се дар хонаи временка кардагӣ аст ки отдельно ошхона ҳаммомшам ҳаст ки хона средний ремонт, яъне ки хонаи навсохт барои зиндагӣ кардан, яъне ки барак мешавад мега соҳибшон. гирди хона полни худ маҳкам аст, дарахтони мевадиҳандаам дорад, обсвечам ҳастад дӯстон, фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем мега. ба кадом бардоре ки ҳамин хел хона дар кор бошад аз ноҳияи Фархор метавонед ки занг зада бештар маълумотҳои пурраша аз худашон гиред. Марҳамат. шумо агарам хали хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ки замин, квартира, мошин чизе ки барои реклама дорен, метавонед ки дар номери имо WhatsApp рӯй кунем, дар видеои оянда рекламаш мемонем. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастаи бардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Мияз кабинат гуфтагӣ соҳиб шуда ки пеши Мияз кабинат. як хонага квартира ҳастад дар сеюм ошона, қарор дорад 30 квадрати метр, обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст ки хона мега тозаи озода мега бе ягон камбудӣ дар хона бисёр зиндагӣ кардагӣ нестанд. фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ ки боз арзон ва савдои хуба мешавад ки дар хона мебел ҳамаи шароитҳои зиндагӣ мекардагӣ оварда мондагӣ ҳастанд, ҳамаш яъне ки фақат одами харидор дар корае. рақамошон дар поёни видео ҳастад дӯстон, агар ба шумо лозим бошад метавонед ки занг зада бештар маълумоти пурраша гиред. Марҳамат. лайкотон намуне дариқ надоред ва чӣ хонае ки ба шумо дар корае дар комментария нависед, мо албатта дар видеои оянда ба шумо пешкаш мекунем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастаи дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар деҳаи Навкан гуфтагӣ ҳамин хел маълумот ҳастай. агар ба шумо ягон ҷош фаҳмо набошад аз худашон занг зада мепурсен. 8 сотиқ замин дорад ки ду дар хона қати як калидори ошхонааш яъне ки дохтагӣ ҳастай ки коробка ҳастай без ремонт, яъне ки дар туреза монтаж ҳамин хел короша худатон мекунен. дар инҷа обсве дорад, хай гирчам ҳуй будай пеши мактаб да мега соҳибшон. фурӯхта мешавад бо нархи 75 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам дорад. агар ки ба шумо лозим бошад, агар ба ҳамин вариант ба шумо туғри гирад, рақамошон дар поёни видео ҳастад ки метавонед бештар маълумоти пурраша аз худашон гиред. вариантҳои алиши ҳам дорад. марҳамат, занг занед бештар маълумотша гиред. квартираи фурӯшӣ ҳастаи дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар доми Қурутоб гуфтагӣ ҳастай пеши поликлиника. духонага квартира ҳастай ки не ки сехонага карда мешавад мега соҳибшон. дар панҷум ошона қарор дорад 75 квадрати метре ки обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ванна, отдельни термис ҳамаш ҳастай ки дӯстон, ремонтчам ремонти навае ки мисол дом новостройка ҳастай. фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем мега. бардорӣ ки аз ноҳияи Ёвон квартира пурсида буданд шумо вариантҳои хуб, яъне ки сехонагам кадам мешавад 200 000 сомонӣ боз ремонт ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин ҳастай. марҳамат, рақамошон ҳастай, метавонед бештар маълумоти пурраша аз худашон гиред. дӯстони азиз, мо бошад навормона давом медиҳем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастаи дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 32 микрорайон пеши бозорча гуфтагӣ ҳастаи соҳибшон. як хонага квартира ҳастай ки дар 4 ошона қарор дорад 25 квадрати метр, обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ванна, термис, кондитсионер, шифонер, мебел, қолин, ҳамин хел чизо дорад ки бо шароитҳои зиндагиш таъмин ҳастай. фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем мега. ба кадоме ки лозим бошад биан квартира аз пеш бинанд бо савдо мекунем. хона бе посредника дӯстон. агар ки ҳамин вариантҳо ба шумо лозим бошад, хонаи тайёр 200 000 сомон, метавонед ки занг зада бештар маълумоти пурраша аз худашон гиред. хоҳиш мекунам ки лайкото намоне ва видеонавори моро поделиса кунед. чӣ хонае ки ба шумо дар корае дар комментария нависед, мо албатта пешкаштон мекунем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. даҳум квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастаи бардорон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар 2 микрорайон, яъне ки доми
5А аст ки квартира 11. як хонага квартира аст дар 4 ошона қарор дорад. 55 квадрати метр ки агар хоҳен ду хонага мекунед. обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст ки яъне ки мебел ҳамихе чизо ҳам дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 175,000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем. мега фақат хоҳиш карда ки одамони харидор занг зананд. 175,000 боз арзон мекунем. мега рақамошон дар поини видео аст. ба кадоме ки дар кор бошад метавонед занг зада бештар маълумоташа аз худашон гирен. шумо агар ҳамхали квартира дошта бошед барои фурӯхтан метавонед дар номери имо васаб рӯй кунед. реклама мемонед. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. 11 квартираи фурӯшии навбатии мо васитаи дӯстон қарор дорад дар шаҳри ваҳда дар стансия дар пеши стадиони навда қарор дорад. доми навастройка аст ки айни ҳол уже одамо зиндагӣ кардесиянд ки дар ҳаминҷа як хонаи дигаш ҳамихел фурӯхта мешавад. духонага квартира аст дӯстон дар дуюм ошонае ки 50 квадрати метре обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, балкон, канализатсия ҳамаш ҳаст ки хона ремонтуш под абой тайёрае. фурӯхта мешавад бо нархи 175,000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем. камтар ремонтуша хитон мекунем. ба кадоми шумо агар лозим бошад дар рақамошон дар поини видео аст ки метавонед занг зада бештар маълумотои пурраша аз худашон гирен. марҳамат. мегзарем ба 12 квартираи фурӯшӣ. 12 квартираи фурӯшии навбатӣ аст бардорон қарор дорад дар шаҳри бохтар дар 14 рӯпарӯи заправкаи фирӯз мега соҳибшон. духонага квартира аст ки дар 3 ошона қарор дорад. 49 квадрати метре обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ремонти хона замонавӣ бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки отдельна ҳоҷатхона, отдельна ванна, термис, кондитсионер, мебел ҳама хел чизо доранд. фурӯхта мешавад бо нархи 225,000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мешавад. дӯстон аст ки қарибии вокзал ва бозорам онқадр дур нест. ба кадоми шумо агар лозим бошад рақамошон дар поини видео аст ки метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз худашон гирен. боз арзон мекунем. мега бардорон шумо агар ҳамхали квартираи фурӯшӣ дошта бошед ки хонаи замин ёки замини холӣ ёки мошин барои реклама кардан метавонед суратҳоша қатъи маълумотош дар номери имо васаби мо рӯй кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем, фурӯшта мемонем. ин буд ки 12 хонаи фурӯшӣ доштем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.